салом алейкум, мардуми шариф Ториксон, умедворам хуб ҳастед. Ҷамшед Шарипов, хушвақти мара гӯш кун. ҳозиян сари вақтае. Ҷамшед, ба хотири ҷавоно, худат биромадӣ гуфтӣ ки Иқбол падлес бисёр ҷавонора пишти панҷара бурдӣ. Ҷамшед, беҳад бисёр. ҳамон видео ки дар дисти ҳаст, имина барои ҳаёти талхи Муҳаммад Иқбол Садриддин дар шабакаҳои иҷтимоӣ панҷ кун. 4000 евро зури ман намераса. Ҷамшед, 2000 евро зури ман мераса. Агар тунам мо видеоро панҷ кунӣ, ман дарои накун. ҳамин ҳозир дар кор шава, хонатонда мебаранд мерасонанд. Ман тайёр ҳастам. Барои ҷавоно любой чиза ман тайёр ҳастам. Ҷамшед, 3 рӯз хидматра кофтесам, телефони киштагӣ аст. Алмаз биромадам. ҷамшед телефонша гум кардагия. ҷамшед телефон надора ҳамишаву рӯз. ҷамшед, агар ватандӯст бошӣ, дилет бисӯза барои ҷавоно, ҳамон видеоро паҳн мекунӣ. бус мардум бидона гнида ки аст. Ман Иқболи Садриддинро дар назар дорам. Ҷамшед Шарипов, любое время пула мебаранд мерасонанд. 2000 евро пули калон аст. Ман тайёр ҳастам. номерои телеграмма дар рӯи экран. Ман интизори ответ ҳастам. Ҷамшед, бародарат мегӯям.